ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои сечкаҳои объёмни, мошинои простои, советский ва дигар мошиное ки шумо хоҳиш кардем, ҳамаша баҳри шумо омода кардем, пешкашдо мекунем. Дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда мошини гуфтагии шуморо ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дошта бошад, метавонед ки суратош, қадими маълумотош дар номери имо WhatsApp партнери мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл, қариб баробар аст ба 154 сомонӣ, яъне ки камтарак фуромадагӣ аст. видеонавор дӯстон то охираш тамошо кунем, бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бардор Мерседесҳои 190 аст ки состоянии беҳтаринаш соли бароишаш 1991 сола ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.8 литр. мотор дӯстон азиз мотори паук аст ки переделкаи карбюратор кардаги ҳастанд ки вообще дуд ихел масъала намехӯранд ки беҳтарин соз кардаги мотори чотка. мошин ходовой дорад, дӯстон, люк дорад ва баллонои 70%, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига, диска, яъне ки салон тоза, қоидаи бе ягон камбудӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 20 000 сомония ки боз савдо ҳам мекунем. мега мошина сайстанаш беҳтарин ки бе ягон камбудӣ, молодёжняй фақат мегирен ҳай мекунен, ягон ҷо пӯшидагӣ надорад ки сайстаниш тоза ҳай. марҳамат дӯстоне ки навхали мошино пурсида буданд, на вариантҳои хуб ба шумо метавонед ки занг занен, бо қайтон муомила мекунанд. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро имконат дошта бошед, дар имо WhatsAppтон поделиса кунед, то охираш тамошо кунед. марҳамат, бо далш тамошо кунед, рафтем. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ. деҳи мошини фурӯшӣ аст. бардор Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли бароишаш 1994 сола, судишориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 2 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки гази еврашо дорад, коробкаш автомат, яъне ки сайстаниш сози бада мега, бе ягон камбудӣ, задагӣ пуштагӣ надорад, электропакет, баллонош 4 80%, ходовой, салон тоза, магнитофон, яъне ки ҳамаш 100% қадам мондагӣ ки мошин бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ, нархаш 38 000 сомония ки савдо, муомила ва бародарӣ дар назди мошин мега соҳибшон. рақамошона дар поёни видео мондагӣ ҳастанд. дӯстон, агар шумо харидор бошед, метавонед ки аз ҳамин рақамошон дигар маълумотҳои пурраша гирен. шумо агар ҳамхали сечкаҳои фурӯшӣ ки дигар навъи мошино дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед маълумотош, қатъи суратош дар номери имо WhatsApp мо партоен. мо дар видеои оянда ина мехел рекламаи чотка мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Daewoo Tico аст. дӯстон, чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекарданд, соли бароишаш 1996 сола ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 0.8 литри простой ки мошин экономни камасраф аст. коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои худаш, 4 баллонои 60%, раднои классика, магнитофон, яъне ки мошин соза мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳре ки Спитамен, нархаш 9000 сомония ки савдо, муомила мекунем. мега дар назди капот сурошона сум дар кора, фақат вариантҳои суми холӣ дар шаҳраки Спитамен. дӯстон азиз, агар қадам метавонед, агар донед нами шаҳри Спитамен дар тарафи хуҷанда, метавонед ки дигар рақамоша ё ки занг да дигар маълумотша гирен. марҳамат. мошини фурӯшӣ аст. бардорам Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли бароишаш 1995 сола ки судишориш бензин газ дорад, ҳардуш кор мекунад, объём мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои 70%, яъне ки салон тоза, магнитофон, хоб ходовой кардаги аст, раднои краска, ахлош ҳамихел серебрист. мошин мега бе ягон камбудӣ, фақат вариантҳои, яъне ки ягон мошин дига ҳам боша мега болоиш сумамтия мега мешавад, ё ки ягон мошин агар соз дошта боша мега ма болои суммету мега, яъне ки хубуш ягон мошин мега мада пешод ки болоиш суммету мошини соз боша алиша мекунам. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 37 000 сомония ки арзонам мекунем. мега марҳамат, дигар маълумотша аз худашон гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон азиз, ВАЗ 21014 аст ки мошини молодёжни советский, барое ки бардорон хоҳиш карда буданд ҳамин хел мошинора
соли бароишаш 2004 сола 34 бензин газ ҳардуш кор мекунад. Объёмотораш 1.5 литрае. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балонои 50 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, самихали яъне ки сери, магнитофон, пӯшидагӣ надорад, яъне ки мошин 100% мега як моҳ каш мекунӣ, мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 13000 сомония ки бо ҳамира мега савдо мекунем ва аз 21014 дӯстони ки ҳамихел суроғ карда доранд. вариантҳои хуб метавонед дигар маълумотро аз соҳиби худаш гиред. мошини фурӯши навбатитон аз боятаги аста Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1994 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объёмотораш 1.8 литрае. коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошино 4 та балонои 60 4 та диска гази еврачо дорад, краскаш меганаваса люк дорад, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат, яъне ки дискаҳош ай компрессери, яъне ки Mercedes-ои компрессор авангард дискаҳои зура мега соҳибшон, салон тоза, ҳамаш қоидавӣ. маълумотои бештар бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 34000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестай. дӯстон, агар ба шумо ки маъқул бошад, рақамошон дар поёни видео мондагӣ метавонед занг занед, дигар маълумоташа аз худашон гиред, фақат одамони харидор. Daewoo Nexus дӯстони азиз, Daewoo Nexus соли барои 6 1995 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объёмотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳами як дона суръаташ пешкаш шудага, дигар суръат надошта, як донаша пешкаш кардаги ҳастанд. 4 та балонои 60 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, салонам нормалия, яъне ки магнитофон ва маълумоти бештар бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. нархаш 10000 сомония ки муомила савдо дар назди капот мегӯяд соҳибшон. марҳамат, рақамошонро дар поёни видео мондаги аста, метавонед занг занед ва маълумоти бештарша аз соҳиби Nexus худтон гиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардони аз боятаги аста Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1998 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объёмотораш 1.8 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. мошин гази еврачо дорад, люк дорад, кор мекунад. балонош нав астай, 4 диска, электропакет, кондитсионер надорад. мошин мега 100% хадавои ҳамаш кодаи мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 45000 сомония ки савдо, муомила ва дӯстони азиз мега, фақат одамони харидор занг зана мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аста. агар ки ба шумо ин мошин лозим бошад, мошинчаи соз аста, номерошам транзита, ҳамихел раднои краскаш, ҳамихел мотор 100% мега, мошин хариб ки як даст гаштагия. марҳамат, дигар маълумотша аз худашон гиред. мошини фурӯши навбатимо дӯстон аста Daewoo Nexus аста ки як дигар састани беҳтарин соли барои 6 1996 солае ки 34 бензини холия мега соҳибшон. объёмотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балонои 60 4 та дискаҳои, яъне ки худаш ва калпакҳои радноя мега. мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад мега, ягон чашкаош варида, салон тоза, магнитофон, раднои краска ҳамихел сервиса ки састияниш беҳтаринае. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 12000 сомония ки камтар дигар муомила мекунад мега, мошин бе ягон камбудӣ. дӯстон, агар ки шумо мошин хар бошед, Nexus ки варианти хуб аста, яъне ки бо арзон мекунад, метавонед дар ҳамин рақамошон муроҷиат карда бештар маълумотша гирем. хоҳиш мекунам ки дар ҳамин видеонавори мо лайкотон намонед ва имконият дошта бошед видеонавора дар имотон подписа кунед, хеле кори хуб мешавад. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардони боятаги Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1998 солае 34 бензини холия мега соҳибшон. объёмотораш 1.8 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балонои 80 4 та диска, задагии пӯшидагӣ надорад, як сола ҳуҷҷат, хадавои коробка савто мошин, яъне ки хадавой ва губкават кардагия мега, кондитсионер дорад, кор мекунад. састани беҳтари электропакет, раднои краска ҳамихел сиёҳае. дӯстон, росте ки маълумоти мошин бисёртар аст, мо ҳамаша хонда наметавонем. хайхтон бо дигар маълумотша аз соҳиби мошин мегирем.
мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон нархаш 55000 сомоние ки бо савдо ва муомила мекунем мега дар назди капот. рақамошон дар поини видео мондагаа занг занед дига маълумотша аз худаш гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардори назди Daewoo Tico аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед ки тикоҳои арзон монем соли бароишаш 1996 соле ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад авдио мотораш як 3 литра коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки хоб хадавои кадага мега соҳибшон 4 та баллонои миёна дискаҳои худаш. мошин дар ҳолати кория мега соҳиби ҳамин Tico. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода нархаш 8900 сомония ки савдо ва муомилаи хубам мекунем мега дар назди капот. марҳамат дӯстон азизам, тикочаи арзон аст. агар ки ба шумо маъқул бошад, яъне ки ягон сум наличӣ дошта бошед, метавонед ҳамин мошина рафта аз пеш гиред ва савдо карда гиред. вариантои хуб аст. марҳамат, занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон аст Opel Astra F аст ки дар кузуфи хатчбек соли бароишаш 1997 соле ки сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад авдио мотораш як 6 литри простой. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та калпак 4 та баллонои 80% хоб губковат кардаги аст. чашкаҳош задаги пӯшидаги варид надорад. хадавои кадаги мотор тоза мегӯяд. дига маълумоти пурра бо телефон катӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 26000 сомония ки савдо муомила ва чиш дар назди капот мега фақат одамони харидода муомилаи хуб мекунем мега соҳиб бош. рақамошон дар поини видео мондага дӯстон, агар ба шумо мувофиқ бошад метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гиред. сайсенаш мега беҳтарин бе ягон камбудӣ радной краска аз худаш. дӯстон, шумо агар ҳамахали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дорем, дар номери мо васаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ дошем пешкаш кардем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.